салом алейкум ва раҳматуллоҳ баракату. хуш омадед ба канали ман, подписчикои муҳтарам, аъзои канали ман, нафароне ки ниҳоят суханои хуб менависед, раҳмат мегӯед, ба қадри меҳнату заҳмати ман мерасед. ташаккури зиёд, сипоси бепоён. баъдан имрӯз ман видео мекунам дар бораи 2024 сол. пенсия, нафақа зиёд мешавад, пасобиёҳо зиёд мешаванд, маткапитал зиёд мешавад, маоши ҳадди аққал зиёд мешавад. ана ҳамин гуфтаҳоро, яъне ки ман чӣ хел гуфтам, дар асоси қонун ба шумо ҳозир пешниҳод мекунам ва шумо метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. дар куҷое ки агар нофаҳмо бошад, савол дошта бошед, дар поёни видео дар комментария саволи худро фаҳмотар нависед ва ман имконият пайдо шавад дар поёни видео боз зиёдтар баъзе чизҳоро менависам, то ки дар видео имконият надорам 1 соат 2 соат видео кунам. барои ҳамин ҳозирашта ҳамин гапҳои зарурӣ фаҳморо ба шумо мефаҳмонам. баъдан вақт шавад дар поёни видео дар комментария бо пурратар бо менависам. ҳаминро гуфтаниам ки нафарони зиёд видеоҳоро мебинед, бисёр просмотр аст, аммо лайкҳо кам аст. нафароне ки аъзоёни канали ман ҳастед, просмотр мекунед, мебинед. вақте ки ба фоидаи худи шумо ҳамон корро дидед, ҳаминро фаромӯш накунед ки дигарон ҳам ба монанди шумо мехоҳанд бинанд, фақат афсӯс ва ё канали манро намедонанд. баъзе инсонҳо фавқулода дар канали ютуб канали манро мебинанд, даромада видеои манро гӯш мекунанд, мегӯянд ки мо аз ин канали шумо бехабар будем. яке пайдо шуд дар рӯи саҳифаи ютуб дидем, инқадар канали беҳтарин аст, мегӯянд ки ҳатто менависанд дар комментарияҳо ки мо ҳамин каналро намедонистем. ман дар бораи масалан ягон фисқу фасод гап намезанам, касеро сиёҳ намекунам. канали ман канали маслиҳатӣ аст, саволу ҷавоб аст. дар бораи чизе ки боша савол додан ҷавоб мегиранд. масалан алҳамдулиллоҳ шукр, ман ҳуқуқшинос ҳастам. ҳаминро гуфтаниам ки чӣ навигарӣ дар кадом қонуни давлате бошад, агар савол ҳамон шаҳрванди давлатият, ман имконият дорам ки ба ҳамон ҷавоб диҳам. дар бораи тамоми чиз савол додан имконияти ҷавоб додан дорам. масалан дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ, гирифтани шаҳрвандӣ, гирифтани РВП, вид на жительство, масалан нафақа, пенсия, пособия, маткапитал, харидани замин, хона, фурӯхтан, ипотека, қарзи ипотекӣ, масалан корҳои судӣ, баҳсҳои судӣ, масалан корҳои тафтишотӣ, дастгир шудани ягон нафар, гум шудани ягон нафар. ҳамин чизҳо ба саволҳои мардум ман ҷавоб медиҳам ки чӣ кор бояд кунанд. барои ҳамин гуфтаниам ки канали ман ба тамоми саволҳо, чӣ зиндагӣ аст, чӣ рӯзгор аст, ман ҷавоб додан имконият дорам. барои ҳамин вақте видеоро дидед, фаромӯш накунед ки агар бигзор шумо тарафдори манам набошед, ман медонам ки ин видео ба фоидаи мардум аст, мебинам баъзеҳо, аммо мебинам ба фоидаи худу гузашта мераванд. як лайкро дареғ надоред барои як бандаи мусалмон, ки ҳамонам мехоҳад ранги шумо ба мақсад бирасад, ҳамонам мехоҳад нафақаи хуб гирад, пасобия гирад, чунки онам шаҳрванд аст, дар ин ҷо зиндагӣ мекунад, фарзанд дорад. масалан вақте ки як нафар дид, аллакай ба шумо савоб мерасад. инро бояд шумо донед. ҳар як видео ман мефаҳмонам, аммо шумо фикр мекунед ки ин лайк мондан ба фоидаи ман аст. не, ба фоидаи ман нест, чунки аз ютуб умуман ман пул нагирифтам ва нагирифтам то ҳозира, то имрӯза. барои ҳамин ин фақат ба фоидаи халқ мешавад, ба фоидаи мардум мешавад, ба фоидаи мардуме ки русиро намедонанд, савод надоранд, намефаҳманд ба куҷо муроҷиат кунанд, тарзи муроҷиат, тарзи аризанависӣ, ягон чиро намедонанд. аксарияти онҳо мегӯянд ки дар ютуб беҳад видеоҳо зиёд аст, аммо ба забони русӣ ҳастанд. онҳо намефаҳманд. забони русӣ як гап зада метавонанд, аммо сарфаҳми қонунҳо намераванд. барои ҳамин вақте ки ман ба забони тоҷикӣ сода мефаҳмонам, аксарияти инсонҳо канали манро намедонанд. баъзеаш мегӯяд ки фалон шиносам гуфт ки ҳамин хеле канал аст, пурра ба забони тоҷикӣ ҳар як навигарӣ, ҳар як тағйироти ловҳаҳо, қонунҳо дар федератсияи русияро мефаҳмонад, боз ба саволҳо ҷавоб медиҳад. баъд мегӯяд ман фаҳмидам дар канали шумо даромадам. бинед ки аксарият инсонҳо намедонанд. барои ҳавай вақте ки шумо тамошо мекунед,
фаромӯш накунед дар пушти шумо дигар кас интизори чунин маслиҳат аст. Лайкро пахш кунед то ки дигарон бубинанд, як савобе ба шумо расад, як кори неке кунед. ҳаминро гуфтаниям ки дар Федератсияи Русия нафарони пенсия гирифта истоданд, нафақа гирифта истоданд ё ки акнун мегиранд аз соли 2024. ҳаминро бояд донанд. дар соли 2024 қонунҳои бениҳоят зиёд ва нав яъне таҳти амал қарор мегиранд. Соли 2024 масалан калимаҳои русиро бисёр илова мекунанд, чунки дар Русия ҳастед, сару кор доред ба забони русӣ. Барои ҳамин бисёр дар байни калимаҳои тоҷикӣ калимаҳои русиро ба шумо яъне дар видео сухан мекунам. яъне пенсия пастарстӣ мешавад. Пенсияи пиронсолӣ мегӯем ина. Пенсияи пиронсолӣ тамоми шаҳрванди Русия мегирад. ҳозир ҳам мегирад, 2024 сол ҳам мегирад. аммо масалан аз рӯи ҳамун сину сол, аммо нафароне ки стажи зиёд доранд, собиқаи корӣ доранд, аммо сини соли онҳо ба нафақа нарасидааст, аммо стаж собиқаи корӣ бениҳоят зиёд доранд, онҳо низ ҳуқуқи гирифтани пенсияро доранд. инро бояд донед. ва нафароне ки бал зиёд доранд, онҳо ҳам ҳуқуқи гирифтани пенсия нафақа доранд. инро бояд донед. ин дар соли 2024 7.5% нафақа пенсия зиёд мешавад. баъдан нафароне ки масалан папатери кормилица, нафароне ки саробони оиларо гум кардаанд, онҳо нафақа мегиранд. нафақаи онҳо низ ҳамин хел 7.5% зиёд мешавад. ҳозир чӣ қадаре гиранд? Зиёд мегиранд аз соли 2024. баъдан ин зиёдшавӣ 7.5% аз 1 январи 2024 сар мешавад. инро бояд доред. ғайр ин гуфтаниям ки нафақахӯроне ки кор мекунанд, ҳозир нафақахӯрам пенсионерам кор мекунанд, онҳо нафақашон аз августи 2024 зиёд мешавад. нафароне ки кор намекунанд пенсия нафақахӯранд аз январи 2024 зиёд мешавад. ин миёнааш 23240 рубл мешавад. аз ин ҳам мумкин баъзеҳо зиёд мегиранд, собиқаи корӣ доранд, масалан ҳарбӣ ҳастанд, дигар ҳастанд. ҳамин размери миёнааш 23240 рубл мешавад нафақа пенсия аз соли 2024 сол. инро бояд донед. баъдан прожиточный минимум мегӯянд дар Россия, ира хуб медонед. масалан 15453 аз 2024 сол ин мешавад. масалан ғайр ин гуфтаниям ки нафароне ки трудоспособниянд, шаҳрвандони трудоспособниянд, собиқ имконияти фаъол кор кардан доранд, масалан қобилияти кор кардан доранд, барои онҳо 16844 мешавад ҳамин прожиточный минимум. барои нафақахӯрон пенсионерҳо прожиточный минимум 13290 мешавад. барои кӯдакон прожиточный минимум 14989 рубл мешавад. ана мумкин аз ин ҳам зиёд шавад. барои ҳамин инро бояд бидонед ки ин аз соли 2024 мешавад. баъдан оилаҳое ки фарзанд доранд, серфарзанд ҳастанд, универсални пособия то 17 солагӣ мегиранд, аз онҳо ҳам пособияшон зиёд мешавад. ҳатман зиёд мешавад. масалан метавонанд ки 2024 сол аризаҳо масалан қабул шаванд, ариза пешниҳод кунанд, барое ки аз 2024 зиёд мешавад. ғайр ин падару модаре ки кор мекунанд, кӯдаки то 1.5 сола доранд, ҳамун пособие ки то 1.5 сола аст ку па уходу ребёнка мегӯянд. ана ҳамуна агар падарам модарам ҳардушам кор кунанд дар ягон ҷо, аммо ҳамин пособияро мегиранд то 1.5 сола. хо кор кунанд, хо накунанд, ҳамина мегиранд. барои ҳамин инро бояд донед. баъдан мешавад выплата по больничный занои беремени, ҳомиладор. масалан ҳомиладоре ки то 6 моҳ 7 моҳ кор мекунанд, то 8 моҳ кор мекунанд, баъд больничный мебароянд барои тайёрӣ ба таваллуд кардан, яъне декрет мебароянд, онҳо масалан максимални 565562 рубл мегиранд, минимални 88565 рубл мегиранд. анамина бояд ки донед. ғайр ин ами пособие ки па уходу ребёнка мешавад, ин 49123 рубл мешавад. ин як кӯмак аст барои ҳамун оилае ки масалан агар кор накунад дар хона шинад. ғайри ин маткапитал гуфтем аз 1 феврали 2024 зиёд мешавад, 5.5% зиёд мешавад. барои фарзанде ки таваллуд шудааст то 1 январи 2020 618 000 рубл мешавад. барои фарзанди
якуме ки таваллуд шудааст баъди 1 январи 2020 618,000 рубл мешавад. барои фарзанде ки дуюме ки масалан дуюм фарзанде ки масалан баъди 1 январи 2020 таваллуд шудааст 816,700 рубл яъне маткапитал мешавад. ҳаминҳоро бояд ба худ нависта гиред. саволо бошад дар поёни комментария нависед. албатта 2024 аз пайи ҳамин пособияу пенсияу маткапиталу дигар шавед. ғайри ин ҳамин минимални заработни плата яъне ки мешавад 19242. ин ҳозирашда 3000 аз ин маблағ кам аст, яъне 3000 рубл зиёд шуд. 19242 зиёд шуд. барои ҳамин дӯстони муҳтарам, подписчикои муҳтарам, аъзоёни канали манро мебинед, тамошо мекунед, гӯш мекунед. албатта ки ба дигарон фиристонед то ки ман зиёд инсонҳое ба ман савол медиҳанд. аксарияти онҳо 90%-ашон русиро намедонанд, қонуна намедонанд, канали мана намедонанд ва шумо пешниҳод кунед канали мана то ки онҳо низ аз ҳамин ёрдампулиҳо яъне ки бохабар шаванду гиранд, зиндагии онҳо беҳ шавад. ин як кӯмак аст. чӣ хеле ки як касро пул медиҳед, анами хеле як кӯмак аз тарафи шумо мешавад, савоби бениҳоят калон мегиред. чӣ саволе бошад дар поёни комментария нависед. хоҳиш мекунам саволои такрорӣ ба ҷавоб намедиҳам. дар канал даромада худатон ковед ёвед бинед ва баъдан ба ман занг назанед. рақами ватсапро мондам. фақат галасавои сообщение метавонед ки касоне ки зарур ҳастед галасавой равон кунед. вақт шавад гӯш мекунам, имконият шавад гӯш карда ба шумо ҷавоб медиҳам. ман фақат дар канали ютубам ройгон бе пул маслиҳат метиҳам ба хотири аллоҳ. дар амони худованд бошед. худо ҳофиз.